салом тамошобинони азиз, имрӯз дар бораи филми ҳунарии истеҳсоли синемагарони тоҷик хати парвоз ба шумо маълумот медиҳем. Коргардон таҳиягари ин филм Тоҳир Собиров буда, филми хати парвоз дар жанри мелодрама таҳия шудааст. Суруду оҳангҳои дилнишин онро боз ҳам ҷолиб намудааст. Дар филм сурудҳо бар матни Файзулло Ансорӣ эҷод шуда, ин сурудҳоро Алиҷон Солиев ва дигар ҳунармандон сароиданд. Гулчера Содиқова низ яке аз сурудҳои халқиро иҷро кардааст. нақшҳои асосиро Искандар Абдуллоев, Муҳаббат Мансурова, Валерий Аҳадов, Маргарита Қосимова офариданд. Муҳаббат Мансурова ҳунарманди касбӣ набуда, аз ҷониби коргардон ва дигар синемагарон барои иҷрои ин нақш интихоб гардидааст. ҳунармандони шинохтаи тоҷик Мушаррафа Қосимова, Гурминҷ Завқибеков, Тутӣ Ғафорова, Мақсудшо Иматшоев, Тоҷинисо Саидова ва дигарон бо як услуби хос ҳунарнамоӣ карданд. Вай дар хонаи ман зиндагӣ мекунад. Осуда бошед. Аҷиб. Як лаҳза. Инро аз куҷо гирифтед? Инро ба ман як йигити ҷавон ҳадия кард. Вай бо шумо инҷо омад. Не, Рустам дар душам бемонд. он оҳангҳои дилангезеро ки дар филм истифода шудааст, оҳангсози машҳури тоҷик Фатоҳ Одина эҷод намудааст. Наворбардорони филм Александр Панасюк, Раҳимҷон Маҳмудов буда, муаллифи сценария Ради Кушнерович мебошанд. таҳиягарони филм бар он кӯшидаанд ки аз ишқу вафодории ду дилдода васлу ҳиҷрони онҳо ва зимни он ҳунарҳои миллиро бозгӯ намоянд. дар филми хати парвоз расму оинҳои мардуми тоҷик, ишқи зафар ва муҳаббат, зиддияти волидон ва самараи накӯи муҳаббати ҷавонон инъикос ёфтааст. намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили заргарӣ, гулдузӣ ва рақсу сурудҳои халқӣ филми мазкурро боз ҳам диданию хотирмон намудааст. тамошобинони азиз, ҳамеша тандурусту некрӯз бошед. хайр, то дидори навбатӣ.